Баҳори 82-ми умри Нуртабаров паси дараш гулафшонӣ мекард. Дар ин лаҳзаҳои хубу хуш ӯро ба даргоҳи табарруки ҷумҳурият ба ҳамон хонаводаи бузурге, ки замони роҳбараш ӯ будааст, даъват кардем. Хостем чанд соате ба гузашта баргардад, шод шавад, аммо ӯ исрор меварзид, ки хона биёед ва бо лутф меафзуд: ин ҷо ҳам идора аст, мизу курсӣ, коғазу қалам, аксу тасвирҳои гуногун, китобу дастхатҳо дорад, омадан гиред. Дар ниҳоят мо меҳмони ӯ шудем. Дар кӯтоҳтарин фурсат ин пири хирад мӯи сапедашро мураттаб шона задааст, шиму костюми шаҳӣ пӯшидааст, дар сараш як тоқии зебо ниҳодааст. Интеллигенти ҳақиқӣ. Бале, ин ҳамон Нуртабаров аст, ки соли 1941 дар шаҳри Ваҳдат ба садои зиндагӣ посух гуфт ва ҳаргиз намедонист, ки пас аз чанде ба Душанбе меояду тамоми умр дилбаставу вобастаи ҳамин шаҳр мемонад, нависанда, рӯзноманигор ва ходими намоёни давлативу ҷамъиятӣ мешавад. Фаъолияташро чун корманди матбуот оғоз кард, асосан сардабириву котиби масъулии чандин ҷаридаҳои тоҷикӣ ва русӣ, аз ҷумла «Комсомольская правда»ву «Памирро» бар дӯш доштааст. Ҳамчун адиб, ҳамчун ходими намоёни давлатӣ дар рушди фарҳанг ва ҳунари миллӣ хидматҳои басе арзанда намудааст. Агар ба он мавзӯоте, ки дар эҷодиёти худ дахл намудааст, назар афканем, мо ба хубӣ дарк менамоем, ки аввал ӯ ин масъалаҳоро дар асарҳои публитсистиаш, дар мақолаву очерку эссеҳое, ки дар саҳафоти матбуоти даврӣ нашр намуда буд, ба ин мавзӯот баргаштааст, онҳоро васеъ намудааст ва дар бандубасти бадеии онҳо аз ан ҳамун қолабҳои публитсистӣ хеле васеъ истифода бурдааст. Кӯлбори зиндагиаш мисли анбонаи садҳо каси дигар холӣ нест. То имрӯз осори мансуру драмавии ӯ дар маҷмӯаҳои «Роҳҳои дуру наздик», «Ин баҳор чӣ меорад», «Дарёи нур», «Дар чорсӯ», «Чорсӯ», «Чархи гардон» дастраси хонандагон гардиданд. Пьесаи «Мусичаро напарон», драмаҳои таърихии «Қисмат», «Дод чист, бедод чист», «Паёми Зардушт», «Фоҷиаи хурди тарс», «Шикори аҷинаҳо», «Гирдбод» ҳама ганҷинаҳои ранҷҳои чандинсолаи ӯст. Инҳо ҳамин асарҳое буданд, ки ба мавзӯъҳои маънавӣ, ахлоқи ҳамзамонони мо бахшида шудаанд. Аммо вақте ки ба таври васеъ ба драматургияи Нур Табаров назар меафканем, драматургияи ӯ хеле васеъ аст ва аз рӯи қолабҳои маъмулӣ дар адабиётшиносӣ ва театршиносӣ роиҷ буда наметавон ба эҷодиёти ӯ баҳои яктарафа дод. Дар эҷодиёти ӯ агар таҳлил намоем, мебинем, ки асарҳое низ ҳастанд, ки дар асоси фолклор офарида шудаанд. Ин ана ҳамун асарҳои бисёр хубу диданӣ «Кафшҳои Абулқосим», «Чашмони бародари қиёматӣ» мебошанд, ки аз рӯи асарҳои фолклорӣ ва аз рӯи асарҳои дигарон офарида шудаанд, вале дар онҳо ана ҳамун характерҳои ҷолиби миллӣ, ҷаҳонбинӣ, диди мардуми мо хеле возеҳ мунъакис шудаанд. Нур Табаров дар адабиёти тоҷик ҳамчун як тарҷумони чирадаст низ хеле ном баровардааст. Охирин асари хеле хуби тарҷума намудаи ӯ ин ана ҳамин «Афъимори марҷонии» Темур Зулфиқоров мебошад, ки хеле бо забони шево тарҷума шудааст. Дар ташаккули ӯ ана ҳамин театри сиёсии рус, аз ҷумла Александр Чхеидзею Михаил Шатров, бар ин намояндагони барҷастаи театри сиёсии рус ё драматургияи сиёсии рус таъсири амиқ гузоштаанд. Ва агар бингарем, дар оғози фаъолияти драматургии худ Нур Табаров аз тарҷумаи асарҳои онҳо оғоз намудааст. Ва чунин мардон, ки ҳарфашон, амалашон ва зиндагиашон аз ҳикмату самар холӣ нест, ба фишори рӯзгор тоб овардаанду лаб ба шиква накушодаанд. Виқору шукӯҳ ва салобат мезебад. Инҳо дар воқеъ равшанфикранд, нур доранд, равшанӣ доранд. Ба қавли шоир Бозор Собир, бо нур бувад ҳар он ки бо нур бувад, бенур бувад ҳар он ки бенур бувад. Бенур ки хӯша хӯша мегирям ман, сар то қадамам дарахти ангур бувад. Як замоне дар кор роҳбарӣ, яъне дар сиёсат ҳам будед ва кори рӯзноманигори, кори публитсистӣ ҳам кардед ва нависандаи бисёр шинохта ҳам ҳастед ва ҳатто дар асарҳои драмавӣ ҳам навиштед ба ҷуз аз ҳикояҳо. Ин се самти гуногунро ба ҳамдигар чӣ гуна созиш додед ва кадомашон мушкилтар буд? Аку мушкилтар ҳама драматургия аст, чунки умуман ҳамчун жанр драматургия бисёр ҳам мушкил аст, аммо кор кардан аз пур кардан аст. Одам агар кӯшиш кунад, ин чизҳоро паси сар мекунаду аз роҳи тоза офаридан мегирад. Ана вақташ ба устод Ҳабибулло Абдуразоқов мехостанд, ки аз ман Чехови тоҷик созанд. Асари драмавӣ вобаста ба режиссёр аст, таҳиягар. Таҳиягар ҳар қадар оқилу доно бошад, вай метавонад ҳамун шаклу намуди нави, нисбатан нави режиссурро истифода бурда асари саҳнавӣ офарад. Шумо гуфтед, драма аз ҳама мушкилтараш аст. Бале. Лекин шумо худатон дар бораи худатон вақте қазоват мекунед, фикр мекунед, дар кадома шумо бештар муваффақ шудед? Дар ё дар роҳбарӣ, дар рӯзноманигорӣ, дар адабиёт ё дар офаридани асарҳои саҳнавӣ? Ҳар яке ин гуфтагитон мушкилоти худашо дорад, аз ҷумла роҳбарӣ, чунки шумо як соҳаи роҳбар мешед, роҳу равишро бояд муайян муқаррар кунед. Масалан, гапҳои беҳуда намешавад ҳеҷ вақт. Замоне ки шумо вазири фарҳанг будед, замоне буд ки даргириҳо дар авҷ буд, ҳеҷ кас ҳеҷ каса намефаҳмид. Дар он замон чӣ хотираҳо доред? Умуман ҳамон замони мушкил, дар ҳамон замони мушкил шумо чӣ гуна тавонистед? Аслан ҳама зарба ба фарҳанг мерасид, медонед, чунки ҷанг аслан ба нахуст омада ба решаҳои фарҳанг теша мезанад. Дар ҳамон солу замон шумо худатон на танҳо ҳамчун роҳбар, ҳамчун балки як барандаи фарҳанг як миллати кӯҳан чӣ корҳо кардед? Худтон чӣ гуна эҳсос мекардед? Фоҷиаҳое ки аз саратон гузашт ба шумо чӣ таъсир кард? Ба сари фарзанди одам ҳар чӣ бояд бигзарад, ҳам хел ҳам ту намеистад ягон кори дунё. Ана баъд оҳиста оҳиста одам преодоление мегӯяд, яъне аз сар гузарондан, аз сар гузарондан. Ҳамин чизҳо аз сар мегузаранд оҳиста оҳиста ва ҳама чизе ки дар зиндагӣ ҳаст ва барои шумо як сабақ мешавад. Чизе ки сабақ шуд, минбаъд одам дигар андеша мекунад, ки бояд ин фалон ғалата такрор накунам. Барои зинда мондани фарҳанг, фарҳанги ҳар миллат чӣ чораҳо дидам дар кор? Кӯшиш кардам, ки ин фарҳанг зинда монад, ҳамаҷониба зинда монад, ҳам мусиқиш, ҳам драматургияш, ҳам синамош, ҳам дигар соҳаҳо, архитектура. Масалан, ман дӯстам аст Вафо Назаров ва Сабзали Шарипов, ҳардушам рассомони халқии Тоҷикистонанд. Кай ки ман муроҷиат накунам, онҳо ҳамеша омода ҳастанд, ки кӯмак кунанд, ёрдам кунанд. Яъне дар ҷомеа мардуми ҷомеа бояд якҷоя кор кунанд, ҷудо ҷудо не. Суҳбати мо ба ҷумҳурият мепайвандад, ба Тоҷикистон советӣ. Барои журналистои ҷавон, барои мо, ба насли имрӯз, ҳамчун барои журналистӣ чӣ маслиҳатҳо медиҳед? Қонуни журналистика ҳамин аст, ки ҳақиқатта роста гуфтан дар кор, ростиро завол нест. Бале, агар сензура бошад чӣ, устод? Цензура, цензури ба маънӣ дар кор ҳамин бозор фақат тарафдор буд. Ҳар кас гапи беҳуда намегӯяд. Дар остонаи 80-солагӣ ҳастед. Ҳозир дар пеш ҳам суҳбат кардем. Чанд лаҳза ба 18-солагитон баргардем, ба замони донишҷӯитон. Донишҷӯии шумо аз ҳаёти донишҷӯёни имрӯза чӣ фарқ дошт, ки масалан насли шумо аз як гурӯҳ, масалан ҳама зиёӣ, ҳама як одамои барҷаста дар ҷамъият, ина шумо дар чӣ мебинед, устод? Ҳамин устодои бисёр хуб доштем мо. Устод Ҳилол Каримов, устод Дадаҷон Тоҷиев, устод Ҳалимов, ана ва дигарон ҳама аз самими дил дарс мегуфтанд. Мо ба дарсҳои онҳо ба ҳузур мешудем. Хусусан устод Ҳусейнзода вақте ки медаромаданд, гӯё тамоми классикҳо ворид шуданд ба синфхона. Ана ва китобшонам аст, Сухансарои панҷрӯз, дар бораи устод буда, ки бӯи ҷӯи мулиён оядами, ёди ёри меҳрубон оядам. Ҳанӯзам дар ёдам аст. Аз асарҳои намоишҳои театритон маълум, ки хеле дард доред дар ботинатон, дар рӯҳатон, лекин ина ошкор намекунед. Ина сираш чи аст, устод, ки шумо дар зоҳиратон маълум нест, ки шумо ин қадар масалан дардҳои миллат, дардҳои оилавӣ доред масалан, лекин ифшо намекунед? Саволи бисёр хубу дуруст, чунки одам бедард буда наметавонад. Агар дард бошад, ифода мекунӣ, дард набошад, чи ифода мекунӣ? Барои ҳамин ман фикр мекунам, ки одамизод бояд ҳам таҳаммул кунад дарди худаша, ҳам бояд ифшо карда тавонад, зеро диле нест, ки дард надошта бошад. Барои ҳамин бояд одамизод ин дарди чизоро таҳаммул карда тавонад. Дар бораи Исёни Айнӣ, дар бораи Гирдбод, муассаре ки театри ҷавонон ба саҳна гузошт, дар марказ устод Айнӣ истодагӣ, лекин устод Айнӣ чанд дарда мекашад, чанд масъалае бояд ҳал кунад дар унҷа, ва шумо ҳам тавассути устод Айнӣ, тавассути як образ чанд масъалаи миллие унҷа ҳал карда намешавед. Шумо махсус барои ҷашни устод Айнӣ уна иншо кардед ё ин чиз дар нақшатон буд пештар? Не, махсус барои ҷашн, барои ҷашн. Тағои Мурод Розиқов бисёр хуб бозӣ кардагия. Хай, устод Айнӣ ин хел шахсият кам андар кам мешаванд ман дар олам. Хонумшон салоҳат бигим, ин кас таърихи тоҷикон бисёр хуб медонистанд, барои ҳаминам талқин мекарданд. Беҳуда академик Бобоҷон Ғафуров ҳамро ба ин кас маслиҳат намекарданд, чунки ин кас хуб медонистанд таърихи халқи худаша, забонаша, урфу одаташа нағз медонистанд. Ёдишон бахайр. Бале, устод, ба театри мо, ба фарҳанги мо, асосан ба набзи драмаи мо чӣ гуна баҳо медиҳед ҳамин рӯз, ҳамин шабу рӯз? Муҳимтарин рукн дар рӯзгори ҳаёт, ҳаёти театр, ин режиссура ҳаст. Дорем як сета режиссёрҳои нағз, ана ки онҳо метавонанд. Ин саррежиссёри нави театр Султон омадагӣ, Убайдуллоев Давлат, Аъзамҷон, ҳамаи ҳамино метавонанд асарҳои бисёр хуби нави саҳнаро вай кунанд, таҳия кунанд. Дӯстони арҷманд, бинандагони азизи ютуб канали Рӯзномаи Ҷумҳурият, барномаи навбати мо ба поён мерасад. Ёдовар мешавем, ки меҳмони мо буданд устод Нуртабаров. Дар адабиёту фарҳанги мо хидматҳои бедариғ карданд ва ҳоло ҳам энержии бисёр зиёд доранд ва метавонанд барои фарҳанги мо хидмат кунанд. Ва устод Нуртабаров ва мисли инҳо шиорашон ҳанӯз ҳам як аст: Ҳеҷ ганҷе нест аз фарҳанг беҳ, то то тавонӣ тавонӣ рӯй рав бар ин ганҷ ганҷ не. Не. Саломат бошед, обод бошед.